ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Раҳмат барои табрикотон, ки барои духовкаи хардагима табрик кардед. Раҳмати калон. Ман дина нагуфтам ки ӯ чанд лист дошт. 2 лист дора бо 1 сеткача дора. Баъд дӯстони азиз, хӯроки фирменимона ай омадагимон тайёр кардагина будем. 6 моҳ шид тайёр накардаем. Ҳозир ман хӯроки фирменимона тайёр мекунам дар духовка ҳамроҳи шумо якҷоя. Ва баъди шумо нишон метиҳам ҳатман ки бо гӯшти мирғ. Ман бениҳоят бо гӯшти мирғ бадагиша дӯст медорам. Бо гӯшти говам карда мешавад, бо гӯшти мирғам. Бо гӯспандам ҳама гӯшт кати карда мешавад, лекин ман бисёртар гӯшти мирғ кати дӯст медорам. Ҳозир ина маҳсулотҳоро гирифтам, тоза кардам. Ҳозир реза мекунам. Гӯшти мирғам гирифтагиам, ӯрам реза мекунам. Ай маразилне гирифтагиам реза мекунам. Якҷоя дар духовка. Ирӯза хӯрок монам дар духовка мешавад. Дӯстони азиз, то охири влог бо мо бошед. Касоне ки нав ба канали мо обуна шудагиан, намедунам фирмени хӯроки мора. Ана михел картошкаша ба ҳамин шакл реза мекунем. Калонтар майдаи бад не. Ин ҳамин шакл кати реза мекунем. Ҳозир реза карда шидам картошкаро бо пиёза нишон метиҳам, помидора, михел сабзира нишон метиҳам. Хуш омадед ба канали оилавии мо. Сабзира боша ба инаи шакл реза мекунем. Анака пиёз, навбати пиёз. Ина картошка ба ҳамаша ардараш карда намак мекунем. Ина михел помидоршам реза кардам, ирам анака омохта мекунам. Мекардем мо дар болош помидора мемондем. Ӯ хел сочни намеояд. Ина хел ардараш мекунем. Ҳозир намак мекунам, переправа мекунам, ардараш мекунам. Баъдан вақте рӯған карданда ба гӯшта меандозам. Барои чӣ гӯшт ҳозир намеандозам? Барои чӣ гӯшт аллакай намак дора? Барои ҳамон гӯштша намеандозам. Агар гӯштон свежи нав боша, метавонед гӯштам катиш омехта кунед. Бениҳоят бамаза мешавад. Дӯстони азиз, ина михел омехта кардам. Аллакай аппетит нишидай. Ҳозир анака инами переправа меандозам. Бениҳоят переправаи буш хушрӯай. Ай компанияи Faberlic ай идеям переправае ки ман истифода бурдастам. Ина аллакай ам тамом шудеста. Иншалло ки бо мегирам. Бениҳоят хуб ай кадоме ки кор мекунад дар компанияи Faberlic, ина артикулаш бизанед, ҳатман бигиред, пушаймон намешавед. Ман дар ҳама хӯрокам истифода мебарам. Бениҳоят хуб ай. Кадоме ки мехоҳад кор кардан, дӯстони азиз, бинависед дар номерои болои экран буда. Ина михелака гӯштша дохтам, переправаро дохтам. Анака омехта мекунам, духовкада мемонам. Ана михел тайёр шид. Мебарам мемонам. Анака пухтак бо нишон метиҳам ки чӣ хел мепазад. Фариза сабзӣ хӯрдаста, я? Барои чӣ? Барои чӣ ки зайчик меша? Бо ту чӣ дута футболка пӯшидӣ? Я броварда меша. Фақат дута футболка мепӯша. Ранги кампиракои асри 20 асри 20 чанд мегӯям, асри 19. Ина михел хайр мебарам мемонам. Ина михел дӯстони азизу меҳрубон, хӯроки мо тайёр шуд. Не, ҷуша, ҷуш. Даже дар душанбе хӯрдаги ай тамом, а? Ҷуша, ҷуш. Ина михел тайёр шуд. Ё бозӣ кардастадан. Овардем давида омадиян. Ёам беҳад нағз мебинан, ёд кардиян. Ина михел о дора ки хушрӯ омадаги ай дӯстони азиз. Сочни хушрӯ беҳад. ҷуша охои ту гирифтӣ? Дар ҳаминҷо боша влога ба поён мерасонем. Иншалло влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. Не, элиф гирифтай хӯрдастай. Оз далале чӣ мекашем метем охе. Ина Фаризада бе пиёз, бе сабзӣ. Хаята дута астава. Кашидем. Элифдам ҳамчунин. Ҷушай. Анаку хайр дӯстони азиз.
بیار، من به ترک نمیخورم.